ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. ҷангори пешина UFC Дастин Порие оиди муҳорибаи Конор Макгрегор зидди Макс Холлоуэй фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. медонед, Конор зарбаи вазнин дорад ва ин зарба ҳеҷ куҷо намешавад. ҳатто нигоҳ нокарда ба осеб ва танаффуси тӯлонӣ, суръат ва дигар бисёр чизҳо тағйир ёфта метавонанд, лекин қувва ва вазбинии зарба ягон ҷо намешавад. боз илова бар ин, муҳориба дар вазни ними она мегузарад. ҳозир бисёриҳо Максро ғолиб мебинанд, лекин ман гуфтаним ки ҳоло нашитобед, чунки ба наздикшавии муҳориба бисёри чизҳо тағйир ёфта метавонанд, гуфтааст Порие. хотиррасон мекунем ки охирон маротиба Конор Макгрегор ба октагони UFC соли 2021 омада буд ки дар муҳориба зидди Дастин Порие шикаст хӯрда буд ва маҳз дар ҳамон муҳориба ӯ осеби вазнин бардошт ки тӯли чанд сол худро барқарор кард. акнун Макгрегорро рӯзи 12 июл дар турнири UFC 329 муҳориба зидди Макс Холлоуэй интизор аст. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Апа хоҳаро, акао дударо, бародарое ки дар ғарибӣ қарор доред, дар Москва, Московский област, компанияи Паҳлавон TJ дар хизматай. خب اگه یک مینوت بیابریم با نگه که همین مقصد مشتری خودی را ویدیو کیسیم این برادر مون انا در ریستر بود چه رفتیم بادی؟ شو اخلاقم بهتر یگون پرابلم شید راه دا یگون مشکلی شید اکتا نه اکتا سب ایسومی دوداگه روزی حلول میشه کمپانی که تو انتخاب کردی دیگه برادرای غریب دا چی گفتن؟ سوید میتونم که بهترین رفتیم همین ماکسیموم 40 minut ایستادیم اونجا وقتی گذشتم داد پهلوان TJ هر روزا در خدمت های این ماشینه که شما دیدین این با مایل با کای سفیده که یک تا در راه خدمت میکنه این در کمپانیای پهلوان TJ خدمت میکنه نمره در روی اکران میشود زنگ میزنه ما زنگای شما را قبول میکنیم خداوند نگهبانتان. мураббии Мераб Двалишвили Ҷон Вуд оиди сеюм муҳорибаи шогирд зидди Пётр Ян фикрҳои худро гуфт. Мераб барои муҳориба омода аст. агар худи пагоҳ ба ӯ занг занед ва гӯед ки эй Мераб, ту бояд дар фалон кард баромад кунӣ, ӯ розӣ мешавад. мо ҳозир интизори онем ки Пётр Ян саҳнаи муҳорибаро гӯяд. ба мо гуфтанд ки рақиб маҳз Пётр Ян мешавад ва ма фикр намекунем ки ягон чиз тағйир меёбад, гуфтааст Вуд. ва дӯстон, дар охирон муҳорибаи худ Мераб Двалишвили маҳз дар муҳориба зидди Пётр Ян камарбандро аз даст дода буд. баъди муҳориба Пётр ҷарроҳӣ гузаронид ва акнун ӯ бояд ки ба муҳорибаҳо баргардад. оиди Мераб бошад чӣ гуна ки аз суханҳои мураббии ӯ фаҳмидем, ҳатто ҳозир барои муҳориба омода аст. яке аз ҷангварони машҳури вазни ними она UFC Карлос Пратес оиди чемпиони вазни худ Ислам Махачев ва оиди муҳориба зидди Илия Топурия фикрҳои худро баён кард. агар муҳорибаи Махачев зидди Гери баргузор гардад, пас фикр мекунем ки Ислам ғолиб мешавад. лекин ҳамчунин ма фикр мекунем ки Иен Гери ҳамаи малакаҳои даркориро дорад то ин ки Махачевро шикаст диҳад. ӯ дар ҳақиқат шанси ғолиб шудан дорад. шахсан ман мехоҳам ки Гери ғолиб шавад то ин ки мо барои камарбанд реванш гузаронем. ин беҳтарин кор мешавад агар ки ӯ Исламро шикаст диҳад. баъди охирон муҳорибаи худ ма бо Дана Вайт ва UFC гуфтугӯ кардем. мо оиди як-ду чиз гап задем ки ма ба шумо гуфта наметонам, лекин ма дар ҳақиқат фикр мекунем ки довталаби навбатиюм. фарқ надорад ки кадоме аз онҳо ғолиб мешавад, Ислам ё Гери. ма дар навбатам. ҳозир фикрҳои ман соҳиби камарбанд шудан ва баъд шояд аз Топурия пурсидан ки ӯ ба вазни мо баромада намехоҳад ё муҳориба мегузаронем, гуфтааст Пратес. ногуфта намонад ки Карлос Пратес дар охирон муҳорибаи худ чемпиони пешинаи вазни худ Ҷек Дела Маддаленаро дар сеюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода буд ва эҳтимолан ӯ дар навбат барои муҳорибаи унвонӣ аст ва чӣ гуна ки мебинем ӯ аввал чемпион шудан мехоҳад ва баъд бо Топурия супер муҳориба гузаронидан мехоҳад. чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Дрикус Дюплеси Ҳамзат Чимаевро барои баҳонакобӣ танқид кард. ма фикр мекунам ки ҳамаи баҳонаҳо оиди вазнкамкунии вазнин хандаовар аст. онҳо мегӯянд ки дар 24 соат 5 килограмм вазни худро кам карданд. ин нишондоди навкорон аст, чунки 5 килограмм на он қадар вазни зиёд аст. ма дар 24 соат аниқ аз 5 килограмм зиёд вазн кам кардагиам. ма фикр мекунам ки вазнкамкуниро баҳона кардан ин хандаовар аст. баъди бой додан вазнкамкуниро баҳона кардан ба монанди он аст ки ту баромада ба ҳама мегӯӣ ки дар формаи хуб қарор надоштӣ, барои ҳамин бой додӣ. медонӣ чӣ, ин проблемаҳои туст. бо интизом бош, ана ҳамон вақт вазнкамкунии ту осон мегузарад, гуфтааст Дюплеси. дӯстон, шумо бо ин суханҳои Дрикус Дюплеси розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.